дар тори фарҳангии муайсаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 98 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо мақсади қадрдонӣ ва ҳавасмандгардонии ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ, олимпиадаҳои фаннӣ, варзишгарон ва хонандагони фаъол чорабини тантанавӣ роҳандозӣ карда шуд. ҳамоиш бо садои сурди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида, дар кори он роҳбарияти муайса ва омӯзгорон, хонандагон ва волидони онҳо иштирок доштанд. нахуст роҳбарияти муайса ба сухан баромада ба волидону фарзандони фаъоли таълимгоҳ изҳори сипос намуда таъкид доштанд, ки маҳз таълиму тарбияи дурусти волидон ва ҳамкории пайваста бо муайсаи таълимӣ боис ба он мегардад, ки фарзандони онҳо соҳиби дониши хубу аъло ва рафтори намунавӣ гардида муаллифгари муайсаву волидайни худ шаванд. ҳамин аст, ки дар соли ҷорӣ дастовардҳои муайса арзанда буда, хонандагон дар озмунҳо ба гирифтани натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. طبق چاره‌بینی‌های مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 98 ناحیه سینا ما تصمیم گرفتیم که برنامه فرهنگی دایر به خوانندگانی که در آزمون‌های فروغ صبح دانایی و علم فروغ معرفت سزاوار جایهای دوم و سوم و جایهای نمایان شدند و ما آموزگاران باید وظیفه‌دار هستیم که خوانندگان را در روحیه وطن‌دوستی و خویشتن‌شناسی تربیت نماییم. дар идомаи чорабинӣ аз ҷониби роҳбарияти таълимгоҳ ба омӯзгорон ва волидони ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, олимпиадаҳои фаннӣ ва дастовардҳои варзишӣ ифтихорномаву сипоснома супорида шуд. иброз гардид, ки маҳз дастгирии ҳамешагии омӯзгор аст, ки шогирдони онҳо ба мақомҳои арзанда ноил мешаванд. тибқи иттилоъ дар соли 2025 дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат як нафар хонандаи муайса ба гирифтани мақоми дуюм даст ёфтааст. ҳамчунин дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, як нафар хонанда иштирок намуда соҳиби мақоми ифтихорӣ гардидааст. соли аввал аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз рӯи номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ иштирок вардидам ва сазовори ҷойи дуюм гаштам. инчунин ҳамзамон дар озмунҳои ҷилои дониш, олимпиадаҳои фаннӣ аз фанни биология иштирок кардам. من طول 2 سال می شود که در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است اشتراک میکنم و این سال در دور شهری سزاوار جای سوم گردیده به دور جمهوری راه یافتم و اما متاسفانه در جمهوری سزاوار جای نگشتم و رو افتاده نیستم. гуфта шуд, ки дар соли ҷорӣ иштироки фаъолонаи хонандагон дар олимпиадаҳои фанниву дигар озмунҳои зеҳнӣ назаррас буда, натиҷаҳои онҳо низ шоистаи таҳсин мебошад. метавон инро дар ғолибияти яке аз хонандагони таълимгоҳ дар даври ҷумҳуриявӣ олимпиадаҳои фаннии мактабачагон мушоҳида кард. дастовардҳои варзишии хонандагон низ дар миқёси ҷумҳурӣ ва берун аз кишвар боиси ифтихору сарфарозии коллективи омӯзгорон мебошад. من در سال 2024-2025 در المپیادای فنی فیزیکا در دور جمهوری سزاوار جای سوم گشتم. در همین سال من در همین المپیادای فنی فیزیکا در دور نهایی سزاوار جای یکم گشتم. من دوام 2 سال میباشد که در تمرین MMA تمرین میکنم و استاد من علی گریشین میباشد و من در سال 2025 سزاوار جای اول در چمپیونات آسیا شدم و من میخوام کوشش کنم که در سال 2026 سزاوار جای اول در تجمع در رسپوبلیک شوم. қисмати фарҳангии чорабинӣ низ бо иҷрои бахшҳои гуногун идома кард. хонандагони таълимгоҳ тавонистанд бо пешниҳоди суруду рақсҳои хотирмон ва дигар бахшҳои ҷолибу рангин хотири аҳли нишастро шод гардонанд. мавриди ёдоварист, ки таълимгоҳи мазкур дорои 2500 хонанда буда, дар он барои донишандозии насли наврас шароити созгор таъмин карда шудааст.